дар доираи ин дар якҷоягӣ бо Бонки рушди Осиё ва яке аз ширкат истифодабарии нерӯи офтобӣ ва ин лоиҳаро бо мо бардоштем ки оиди қадамҳои навбатӣ дар доираи сохтмонҳои аз ҷумҳуриҳои Хитой ва дигар мамлакатҳо корҳо бурда шуданд ва баъд оиди сохтмони маркази барқи гармидиҳӣ бо сифориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Малайзия оиди омодасозии асоснокунии техникӣ мутаассифона аз ҳашт қабаре ки санҷида шуд дар ягонтаи онҳо истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ мавҷуд набуд аз институтҳои молиявӣ ва қисман бо хати баландшиддати 220 киловольт 8 қайроқҳо дар намудани соҳаи энергетика роли худ онҳо розӣ ҳастанд корҳоро идома диҳанд лекин фақат инро интизор ҳастанд ки бо ҷалби маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар музди меҳнат ба ҳамин рӯз ба 1 моҳ кам монда шудааст кам шудааст ҳамагӣ 1 моҳ музди меҳнати барқи тоҷик ки онро ҳам кӯшиш мекунем дар моҳи январ таъмин намоем. ман инро гуфтанӣ ҳастам ки дар соли 2014 энергетикаи Тоҷикистон боз 210 мегаватт тавоногии навро гирифт, яъне он ки агрегати дуюми Сангтуда ду ба кор дароварда шуд бо тавоногии 110 мегаватт ва маркази барқи гармидӯии рақами дуюи шаҳри Душанбе бо ду агрегати 50 мегаваттӣ бо 100 мегаватт ба кор дароварда шуд, яъне ки иқтидори истеҳсолкунандаи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2014 210 мегаватт зиёд шуд. Агар инро мо ба барқ киловаттсоат баргардонем, ин маънои онро дорад ки агар 210 мегаватт пурра истифода бурда шавад дар фасли зимистон мо метавонем тақрибан то 4,5 миллион киловаттсоат нерӯи барқ ҳар рӯз шабонарӯз истеҳсол намоем. Дар ҳақиқат дар фасли тобистон соли 2014 қариб 1 миллиард киловаттсоат барқ ба фурӯш бароварда шуд, чунки ин барқи зиёдатӣ буд. мо имконият медоштем агар ба дигар ҷумҳуриҳо ҳам агар имконият медод шуд беҳад хуб мешуд. дар фасли зимистон бошад мувофиқи он шартномае ки байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Афғонистон ҳаст ва он шартномае ки байни ширкати барқи тоҷик ва ширкати энергетикии Афғонистон ҳаст, барои нигоҳ доштани хатҳои барқӣ ва зеристгоҳҳо дар ҳолати корӣ як миқдори ками барқ таъмин карда мешавад, чунки мо худамон барқи зиёдатӣ надорем. имрӯз агар барқи зиёдатӣ медоштем ки аҳолии Тоҷикистонро таъмин мекардем, мо тояр будем ки онро ба фурӯш барорем. барои ҳамин то моҳи май аз моҳи октябр сар карда то моҳи май барқ фақат барои нигоҳ доштани система. худатон чӣ хеле ки нағз медонедтон, агар ягон хати барқиро агар ҳамин рӯз гӯянд ки дар он ҷо барқ нест, агар хомӯш кунанд, пагоҳ равед ними чӣ мегӯд стуни барқи аз уголокҳоша дузида бурдагӣ, ними симаша канда бурдагӣ.